бинои маркази беҳдоштӣ ва эпидемиологии минтақаи Кӯлоб зиёда аз 2 ҳафта боз аз қувваи барқ маҳрум аст. дар натиҷа таҷҳизоти озмоишгоҳ аз кор боз мондаанд. сабаби қатъ гардидани барқ сари вақт пардохт нашудани маблағи истифодаи нерӯи барқ аз ҷониби раёсати молияи минтақаи Кӯлоб аст. раҳбарияти марказ чандин маротиба ба молия дархост ирсол намуданд, аммо то ҳол ҷавоби мусбат нагирифтаанд. билингияй киштай 16 000 сомонӣ поручени дорам дар молия мега пул нест намегзаронаш. Инамо сим каждаем ай маркази венемио я сим каждаем ай маркази иммунизация кор будесим чикор кунем. Ина бипурсенаш 16 000 сом поручени дар болои столи истодаги ай 2 ҳафта барқ надорам. пардохти маблағи барқ, об ва дигар хизматрасониҳои коммуналии муассисаҳои давлатӣ аз ҳисоби буҷаи давлат амалӣ мегардад. ҳарму муассисаҳо дархости пардохтро ба молия ирсол мекунанд. аммо дар раёсати молияи минтақаи Кӯлоб гуфтанд ки маблағ барои пардохти барқ бояд аз суратҳисобҳои махсуси ҳамон идора иҷро шавад. дар вақти таҳияи буҷети суратҳисобҳои махсус буҷет ҳам аст, мо қатъи ҳамин соҳаи тандрасӣ даъвомон намешавад. дар барқ умуман дар суратҳисоби махсус маблағзорӣ намекунанд, мегиранд дар таъмир дар дигар хараҷотҳои вай мемонанд, бефоида мемонанд. неки чизе ки барои пешбурди корай тамоми чизи аппаратуре ки мисол ҳамо истифода мебаранд даромад мегиранд барои суратҳисоби махсус аз ҳисоби барқай. дару барқ маблағ намешунанд. ҳоло озмоишгоҳи вирусологии марказ ки яке аз муҳимтарин бахшҳои он ба шумор меравад бо сабаби набудани барқ фаъол нест. ба гуфтаи масъулин таҷҳизоти нозуки озмоишгоҳ дар ҳолати бебарқӣ осеб мебинанд. таҷҳизоти ҳамин озмоишгоҳи вирусологӣ 1 миллион сомон да зиёд ай ҳамаи шумо медонед. ин қадар реактив реагентое ки ай муассисаҳое чӣ мегирем, ташкилотое ки мода ёрдам мекунанд. ин доруро осон нест. ба иттилои масъулин дар 6 моҳи ахир ба буҷаи вилояти Хатлон 39 миллион сомонӣ камтар маблағ ворид шудааст. дар натиҷа маблағгузории муассисаҳои буҷавӣ низ зери суол рафтааст. раёсати молия сабаби таъхири пардохтҳоро маҳз дар ҳамин камбуди буҷа мебинанд. дар ҳамин ҳол масъулини маркази беҳдоштӣ изҳор медоранд ки дар чунин гармои шадид сарнавишти реактивҳо ва озмоишгоҳҳои онҳо номаълум боқӣ мемонад.